Як уштур. Хуб. Ака, даста Ваш поён. приз, да, верблюда. Еще будем продолжать. Как раз, да, тот время. Будем продолжать. Продолжать свою схватку будете. И мы будем. Приз. Да. Сначала вы найдете свои соперников. А? Да. Сначала вы найдете своих соперников. Хурамов аз Узбекистон, а Мансур Раҳмон аз Тоҷикистон, Темур Малик. Якта уштури дигар байни Хурамов, байни Мансур Раҳмон, ба ҳар ду вақту саодати иқбол. Ки омад? Маҳмад. Кане Маҳмади, Маҳмади Шугнов. Нагза охи бамита. Маҳмади Шугновӣ, як дастабардор. Шумо 1000 доллар дар табақи ки Тоҳир Нақшову бародари Иброҳим Бозоров. 3000 буд, бо ҳазори дигар зам шуд, 4000. Машраб ки? Машраб Қурбонов, рафиқ генерал Суҳроб Равопов, 500 доллар дар тӯҳфае ки зам карданд. Азизда кани, Азиз. О, қушунҳои дохилаи Вазорати корҳои дохилӣ. Арзи ташаккур ба ҷамъи кормандони муҳтарами ҳифзи ҳуқуқ барои самимият ва барои хизматҳои арзандаашон. Арзи ташаккур ба бародароне, ки имрӯз хеле бо самимият ва эҳтирому садоқат ба кори мо боз ҳам пайваста кӯмак мекунанд. Ки шуморда баъдро, бародаро, хаторо хатой. 500 доллара ки дадӣ, довар датед. Машраб зам кардан дар тӯҳфаи Мирзо Ҷамил. Ҳозир ки Нақшов гирифтед, чӣ шуд? Ғалаба ина 3000 доллар шак дод, дод. 1000 доллари дига ки буда? Ин бачаки Шугновӣ, Маҳмад. О, назди Маҳмад рав, ташаккур гӯ, барои самимият сипос. 500 доллар аз номи Маҳмади Шугновӣ дар табақи Ҳайдар, 500 доллари дигар аз номи Ҳоҷи Солиҳ дар ҳамин табақи Абдуҷаббору ки Ҳайдари Шугновӣ, 1000 доллар дар маҷмӯъ. Ки довар шуд? Байн 1000 долларро дасти довар датид. Наврӯз. Бачо, сафаргон ҳастем. Каримзод, ноҳияи Темурмалик, Сино, Ховалин. Якта ани, якта ку стиральный инҷо наистагӣ, холодильник дар ин тараф, мошинаи ҷомашӯӣ, якта холодильник ҳаст. Абдулло Саидхоҷаев, довари бекор дорем. Палвона бушинане! Бушина ки монете, бушина! Эй, ҳамун ҷан бушинан, бушинан охи! Бушин!